Садиҷон, ҳамиҷо ҳеҷ Тоҷикистонда монанд нест. Бовар У тараф кӯ, и тараф кӯ. Гап як калона намегиред. Ман шуморо гуфтам, биё, ҳамин тараф нест, ҳамин тараф ба фикрам ки Э, ҳамин Як ҳафта шид, як ҳафта шид, фақат раҳ демо. Э, ҳамон раи гуфтагӣ ман қад мерафтем. Ҳамин хумон ай Тоҷикистон гузашта нарафта бошем, бо ягон давлати дига, ягон ҳамсояи қишлоқ нарафта бошем. Ҳа. Дӯстмурод, Комилҷон, ина мера пурс. Ҳамин духтара, ҳамин духтар пурсидан, ам нест, ҳамин буга ягон хонашон ягон мардина бошан, акл лави латара чӣ мепурсо, ягон мардина бошан. Не, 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 пурс охе, акам ме, пурс охе, пурс. Мепурсем, бес хаб. Ассалому алайкум. Гунгай кара чӣ? Ас э. Э, ягон кас ҳаст хонатонда? Кия? Мн, вим, вом. Чӣ гуфтӣ? Ман гуфтам ки ҳамин хумон раҳ ба фикрам. Э, ягон мардина ҳаст хонатонда? Ку файрод. Файрод камура? Вом. Ба хумон дига давлат ғалтидем. Куан кианчиан. Диди, Садиҷон? Ма гуфтам, ки хумо Тоҷикистона гузаштем. Куҷо расидем ба? Ай рӯи гапҳои ё маълум ки хумо Хитой омадаем. Хитой? Хитой боша, гирехтем.